рӯзҳои 14 то 17 ноябр дар шаҳри Душанбе даври чоруми озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст. Бо иштироки 434 довталаб аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар баргузор мегардад. таври маркази матбуоти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳад, барои дарёфти ҷойҳои ифтихорӣ 74 иштирокчӣ аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, 90 нафар аз вилояти Суғд, 90 нафар аз вилояти Хатлон, 90 нафар аз ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ва 90 довталаб аз шаҳри Душанбе ба сабқат мебароянд. озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст барои ҳафтумин бор таҳти сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баргузор шуда, ҳадафи он баланд бардоштани завқи китобхонӣ, тақвияти нерӯи зеҳнӣ, дарёфти чеҳраҳои нави суханбару сухандон, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллӣ, рушди қобилиёти эҷодӣ ва таҳкими худогоҳиву худшиносии фарҳангӣ мебошад. ба ҳамаи иштирокчиён барории кор, илҳом, ҳунари баланд ва пирӯзиҳои дурахшон орзумандем.